шоми 14 соати тақрибан 20:50 дақиқа аз ду оила иборат аз 16 нафар ба мо муроҷиат карданд, бо мошинаи худашон ба маркази миллӣ муроҷиат карданд. аз сухани волидайнашон шикоят ба ноҳинҷорҳискунӣ худашон ки онҳо аз синни соли 3 моҳа то 14 соларо дар бар мегирифт. дар вақти муроҷиат кардан мо ба онҳо муоина гузарондем, ташхиси лабораторӣ гузарондем ки дар ин айни ҳол ҳамааш дар меъёр буд. аз он ҷумла мониторинг, фишори хун, набз, фишори парсалаи кислороди хун ҳамааш дар меъёр буд. дар давоми 1.5-2 соат мо ба онҳо назорат гузарондем ки нишонаҳои болинии заҳролудшавӣ бо маводҳои химиявӣ мушоҳида нашуд. ҳамаи онҳо баҳуш, пурра баҳуш, ба саволҳо пурра ҷавоб медоданд. ягон гарангӣ, ягон ноҳинҷорӣ дар онҳо набуд. аз ин сабаб баъди муоинаи мо ки дидем ки ҳама бартараф шуд, онҳо ба хона ҷо шуданд. дар ҳолати қаноатбахш ба хона ҷо буданд. муддати 2 соате ки дар беморхона буданд, ягон ёри аввалия дору гузаронда шуд? ёри аввалияи мо дар он буд ки мо ба онҳо мониторинг гузарондем, яъне ки фишори хун, набз, нафаскашӣ, фишори парсалии хун, яъне ки сатуратсияи хун санҷида шуд ки онҳо ба табобати мисол эҳёгарӣ муҳтоҷ набуданд. ҳама инҳо фақат оромӣ ба онҳо ва чизои оромкунанда фақат дода шуд. тамом. аз нишонаҳои заҳролудшавӣ ягон чиз набуд? нишонаи заҳролудшавӣ вақте ки онҳо нақл карданд ки маводи хлоре, яке аз нишонаҳош ин обравӣ аз бинӣ, чашмон ва даҳан ва хирашавии овоз, инҳо дар ягон таи онҳо мушоҳида нашуд.